Итак, кандидат в президент спорта Республики Таджикистан Искандар Махмадходжазада против мастера спорта Амиршо Идибеки. Финал! салом арз менамоем ба шумо дӯстдорону роғибони гӯштини кураш. мо гузориши худро аз ҷараёни рақобатҳои марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба ин риштаи варзиш дар соли 2025 оғоз мекунем. рақобати марҳилаи ниҳоии вазни то 60 килограмм миёни Искандар Маҳмадхоҷазода бо Идибеки Амиршо аст ки мо пайгири нерӯсанҷӣ ин ҷуфт мешавем. Искандар Маҳмадхоҷазода бо либосҳои кабуд, шорти сафед ва рақибаш Идибеки Амиршо бошад бо либоси сабз ва яктаки сафед. ҳарду камарбанди сурх доранд ва рақобатро оғоз намуданд. ин нерӯсанҷиро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Раҳмоналӣ Шарипов ҳакамӣ карда истодааст. талошҳои ҳарду баҳри ба даст овардани имтиёзи аввал аст. ҳарду кӯшиш карда истоданд ва талошҳояшон то ҳол самар надодааст. талошҳои Идибеки Амиршоро инҷо мушоҳида мекунем ки барои Искандар фишор меорад ва инҷо танбиҳ ба Искандар нишон дода мешавад аз ҷониби довар. дар ин толор дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳаводорону варзишгарон барои дастгирии нафароне ки то ба марҳилаи ниҳоӣ расиданд ҷамъ омаданд ва ҳама дар ин шоми пуршукӯҳ варзишгаронро дастгирӣ мекунанд. ҳаракатҳо аз ҷониби ҳарду то ҳол ҷараён дорад. Искандар инҷо як ҳаракатро мехост анҷом диҳаду касби имтиёз дошта бошад ва ҳаракаташ хуб оғоз ёфт, вале Идибек худро дифоъ карда тавонист. дигар бора ҳаракати Идибек инҷо анҷом меёбад ва талошҳои ҳарду ҳам то ин лаҳзаҳо хуб ба чашм мерасад. муҳаммад Фарҳодов барои шогирдаш Искандар Маҳмадхоҷазода маслиҳат медиҳад. ва инҷо ҳаракати Искандар ёнбош баҳогузорӣ карда мешавад. дар баробари он ки инҷо танбиҳ дошт, имтиёзи ёнбошро ҳам моли худ мекунаду пешсафиро дар ихтиёр мегирад. дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ ҷараён дорад ва акнун пешсафӣ бар суди Искандар Маҳмадхоҷазода аст ки рӯ ба пирӯзӣ меравад. Идибек акнун дар идомаи нерӯсанҷиҳо талош карда истодааст то ки имтиёзи аз даст рафтаро ҷуброн бикунаду имтиёзро баробар намояд. талошҳои Идибек зиёд мешавад, чунки ӯ рӯ ба бохт дорад. бояд қайд намоем ки дирӯз 25 январ дар толори варзишии донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмуъмин Раҳимов рақобатҳои муқаддамотии ин вазн доир гашта буд ва ҳарду ин чеҳра ки имрӯз барои касби медали тилло мубориза бурда истоданд, як ҳунарнамоии шоистаро дар баробари дигар рақибонашон нишон доданд. Носир Бозоров устоди шоистаи кишвар барои Идибек маслиҳат медиҳад ки бояд ӯ бештару хубтар ақлашро истифода кунад. дар баробари як имтиёзи ёнбош Идибек мазарат Искандар имтиёзи чаларо ҳам соҳиб гардид.
دقیقه آخری خوزنوی پشتی سر شده ایستاده است و اسکندر برای عنوان قهرمان تاجیکستان رو در سال 2025 به دست آوردن نزدیک می شود. دیگر بار حرکت از جانب اسکندر بود در اینجا. اهل تالار همه اینجا جمع آمده در هر یک نیروسنجی این پهلوانان را دستگیری میکنند. کمتر از 20 ثانیه دیگر برای ایدیبک اینجا وقت است، در صورتی که اگر صاحب نتیجه شود شاید یک رقابت جالب باز هم ما را خوشنود کند، چون اینجا بسیار مشکل است برای ایدیبک کسب امتیاز داشتن. 6 ثانیه دیگر و اسکندر شایسته هنرنمایی کرد. نوبسته از ما که سرول امتیازی یانباش گرفته بود. فعالی او باز تا با آخر مشاهده گردید و همین طور پیروزی را مال خود کرد و اولین شده در وزن 60 کیلوگرم در سال 2025 و عنوان چمپیون تاجیکستان را از رشته کورش و دست می‌آورد. اسکندر محمد خواجه‌زاده غالب وزن 60 کیلوگرم در این مسابقه می‌گردد. نوارهای تکراری را توجه می‌کنه که چگونه هنرنمایی را اسکندر در برابر ایدیبک انجام می‌دهد. در اول اینجا امتیازی یانباش و در اینجا هم امتیازی چله برای اسکندر بهاگذاری کردند. رقابت مرحله نهایی وزن تا 66 کیلوگرم اینجا آغاز می شود و ورزشکاران معرفی می شوند. بهرام صوفیف است که سر اول معرفی می گردد که با یختک کبود یعنی آسمانی روی گلیم بر آمده است. رقابت این جفت را باشد داور درجه بین المللی از کشور ایران حکمی می کند. رقیب بهرام صوفیف در این نیروسنجی سرور عبدالشکورов است که با یختکی سبز اندر میدان رقابت گشته است. نیروسنجی آغاز گردید. حرکت های سرور و بهرام در لحظه های اول برای پیدا کردن موقعیت است و هر دو تلاش کرده ایستادند که موقعیت پیدا نموده برای انجام دادن اصولهایشان حرکت کنند. ادامه نیروسنجی است و دقیقه اول قوزموی هم پشتی سر می شود و تا حال حرکت های هر دو اینجا ثمر نداده است. تماشابینان گرامی باید قید نماییم که در برابر رقابت های مرحله نهایی چمپیونات تاجیکستان و ایدبکورش در سال 2025 ما رو باز 5 رقابت دوستانه یعنی ورزشکاران ما با ورزشکاران خارج کشور در پیش است که یک شوم زیبای کورش در اینجا تشکیل شده است. برای بهرام صوفیف
танбиҳ нишон дода шуд, яъне камфаъол буданашро довар ба инобат гирифт ва барояш танбиҳ нишон дод ки ин акнун бояд ӯро бедор кунад, то ки талошҳояшро ва амалӣ кардани усулҳоро бештар намояд. ҳаракат аз ҷониби Сарвар буд. пойзани навбатӣ аз ҷониби Сарвар буд. баҳром инҷо мехоҳад ҳаллоки дарунаро истифода барад ва касби имтиёз дошта бошад. дигарбора ҳаракат мекунад ҳам Сарвар ва ҳам Баҳром. бештар Суфиев ҳаракати даруни пойро инҷо мехоҳад анҷом бидиҳад, чун инҷо аксулҳамларо Сарвар бештар ба кор гирифта истодааст. барои Баҳром имконият ба миён намеояд. дақиқаи сеюми қозмоӣ ҳам пушти сар шуда истодааст, вале то ҳол як танбиҳе ки барои Баҳром Суфиев то ин лаҳза нишон дода шудааст, рақобати моро ҳамоно бо ҳамон шакл ин варзишгарон идома медиҳанд. рақобате ки мо пайгирӣ карда истодаем. дақиқаи охири қозмоӣ ҳам ҷараён мегирад. ҳаракатҳои Сарвар то расидан ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 66 килограмм ҳам Сарвар ва ҳам Баҳром Суфиев шоиста ҳунарнамоӣ карданд. Сарвар яке аз рақибони азалияш Абумуслим Қаюмзодаро аз садди роҳ дур кард дар марҳилаи нимниҳоӣ ва ба ин марҳила омад ва акнун талошҳояш барои касби медали тилло аст ки як рақиби арзанда ӯро рӯбарӯ омадааст. Баҳром Суфиев нафаре ки дар гӯштини ҷудо ҳам мо дурахшиши ӯро бисёр шоҳид гаштаем ки ҳатто унвони қаҳрамони Тоҷикистонро ҳам аз риштаи гӯштини ҷудо дорад ва ҳаракат аз ҳарду ҷониб 17 сонияи дигар Баҳром инҷо акнун таваккалро ба кор гирифт ва аксулҳамлаи Сарвар Абдушукуров ва инҷо имтиёзи комили ҳалол дар сонияҳои поёнии вақт барои Абдушукуров баҳогузорӣ карданд ва бори дигар ҳаракати анҷом додаи Сарварро таваҷҷӯҳ мекунем ки инҷо имтиёзи комили ҳалол баҳогузорӣ карданд ва имтиёзи ҳалол бозпас гирифта шуду довар ёнбошро тасдиқ намуд. идома меёбад нерӯсанҷӣ ва сонияҳои башумор барои ҳарду. вақт ба анҷом мерасад ва ҳамин тавр Сарвар Абдушукуров метавонад ки ғолибиятро дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 66 килограмм моли худ кунаду сазовори мақоми аввал гардад. Баҳром Суфиев бошад нишони нуқраро аз они худ мекунад.
весовой категории 66 килограммов Сарвар Абдушукуров. ҳаминтавр Сарвар Абдушукуров унвони қаҳрамони тоҷикистонро дар соли 2025 аз гӯштини кураш ба даст меорад. наворҳои такрории рақобати Баҳром Суфиев ва Сарвар Абдушукуровро таваҷҷӯҳ мекунем ки чигуна ҳаракатҳоро дар ин нерӯсанҷӣ онҳо барои мухлисони гӯштини кураш нишон доданд. ин лаҳзаи охирине аст ки бо як ҳаракати ҷолибу ҷаззоб Сарвар Абдушукуров имтиёзи ёнбошро ба даст овард ки ӯро дар ин нерӯсанҷӣ ғолиб гардонид. Первый помощник Рахмани Шарипов, Таджикистан. Второй помощник Мерлан Эралиев, Кыргызстан. Весовая категория 73 килограмма. Финал! тамошобинони гиромӣ, рақобати вазни то 73 килограмм инҷо ҷараён гирифта истодааст. Наврӯз Каримзод бо Мирзо Ҷамил Рамазонов нерӯсанҷиро оғоз намуданд. рақобати онҳоро Мурад Курбанов, довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари Русия ҳакамӣ карда истодааст. то расидан ба марҳилаи ниҳоӣ Мирзо Ҷамил Рамазонов дар баробари рақибони сарсахташ ғолибиятро ба даст овард. инчунин Наврӯз Каримзод ҳам бо шикаст додани рақибони арзанда ба ин марҳила омаданд. дар марҳилаи нимниҳоӣ Мирзо Ҷамил Рамазонов Алиҷон Боқиевро шикаст дод ва Наврӯз Каримзод бошад Саидраҳмон Расуловро. акнун талошҳои ҳарду барои касби имтиёз то ин лаҳзаҳо бенатиҷа аст ва инҷо танбеҳ барои Мирзо Ҷамил Рамазонов нишон дода мешавад. ду чеҳрае ки дар ҳама риштаҳои гӯштин мо рақобатҳои шоистаи онҳоро дидаем. ҳам Мирзо Ҷамил Рамазонов ва ҳам Наврӯз Каримзод дар қаҳрамонии ҷаҳон ҳам ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ даст ёфтанд. аз он ҷумла Наврӯз Каримзод унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз намуди кураши қазоқӣ ба даст овардааст. имтиёзи инҷо ҳаракат барои Мирзо Ҷамил Рамазонов. як имконияти хуб буд ва имтиёзи чаларо барои ӯ нишон медиҳад. довар акнун пешсафиро дар ихтиёр мегирад Мирзо Ҷамил ва каме аз дасташ ҳам ба назар мерасад ки осеб бардоштааст ва ба табибон инҷо ниёз дорад. атрофи ҳунарнамои Наврӯз Каримзод гуфтем ки ӯ аз намуди кураши қазоқӣ унвони қаҳрамони ҷаҳонро моли худ кардааст. инҷо навори такрорӣ ки чигуна Мирзо Ҷамил як ҳаракати ҷолибро ба миён гузошт ва касби имтиёз дошт. дар инҷо бисёр як ҳолати мушкил буд барои Наврӯз. ба ҳар сурат худро хело хуб дифоъ кард ва имтиёзи чала ҳам ки буд
онқадар имтиёзи баланд нест ва ӯ имконият дорад ки то анҷоми нерӯсанҷӣ ин имтиёзи аз даст рафтаро ҷуброн бикунад. Акнун талошҳо зиёд мешавад. Ҳам Наврӯз ва ҳам Мирзо Ҷамил барои унвони қаҳрамони Тоҷикистонро ба даст овардан арзанда ҳастанд, чун ду чеҳраи шинохта, ду нафаре ки ҳунарнамоии шоистаашон барояшон имконият пеш овард ки то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд. Наврӯз талош мекунад барои имтиёз ба даст овардан ва дигар бора он ҳаракати қаблие ки Мирзо Ҷамил анҷом дода буд, он ҳаракатро бори дигар мехост анҷом бидиҳад. Дақиқаи охири қуввозмоӣ ва ҳаракатҳои Наврӯз зиёд мешавад, чун акнун ӯ барои баробар кардани натиҷа кӯшиш мекунад. инҷо шояд барои Мирзо Ҷамил танбиҳи дуюмро нишон бидиҳанд, чун аз ҳаракат ва амалкардҳои рақиб худро канор мегирад. рақобат идома меёбад. сонияҳои охирини дақиқаи охир дигар бора Мирзо Ҷамил, он мавқеияте ки барояш ин усуле ки анҷом медиҳад бисёр писанд аст. рақобат идома медиҳад. Наврӯз талош мекунад, чун сонияҳо кам боқӣ мондаанд. Мирзо Ҷамил худро канор мегирад, чун ӯ пешсаф аст ва инҷо довари марказӣ доварони кунҷиро ба назди худ таклиф мекунад ва атрофи ҳаракатҳое ки Мирзо Ҷамил дошт аз ҳаракатҳои Наврӯз худро канор гирифтан машварат намуданд ва инҷо қарори ниҳоиро доварон мебароранд. 9 сонияи дигар дар пеш аст. яки ин танбеҳи дуюм аст барои Мирзо Ҷамил. ва акнун сонияҳо пушти сар мешавад ва вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тавр ғолибият насиби Наврӯз Каримзод мешавад ва унвони чемпиони Тоҷикистонро дар соли 2025 аз ин риштаи варзиш моли худ мекунад. аз сабаби он ки Мирзо Ҷамил ду танбиҳ гирифт, Наврӯз ғолибиятро моли худ кард ва аз пирӯзиаш истиқбол мекунад. то лаҳзаҳои охири қуввозмоӣ пешсафӣ бар ҷониби Мирзо Ҷамил Рамазонов буд, вале он талошҳову ҳаракатҳои анҷом додаи Наврӯз ӯро барои музаффарият наздик намуд, чун онҳо дӯсту бародаранд. баъди нерӯсанҷӣ ҳам мардонавор бародарона дастфишорӣ мекунанд. инҷо бисёр мавқеияти хуб буд ки дар наворҳои такрорӣ мо таваҷҷӯҳ мекунем. ба ҳар сурат он талошҳову ҳаракатҳои Наврӯз самар доду ғолибият насиби Наврӯз Каримзод гардид. Рефери на ковре из Таджикистана Абдулло Саид Хаджаев, первый помощник. Савандар Махмади, Таджикистан. И второй помощник из Кыргызстана Мирлан Эралиев. Весовая категория 81 килограмм. Финал! нерӯсанҷии финалии вазни то 81 килограмм
оғоз меёбад миёни қоим Шукронов ва Маҳмадшариф Наҷмиддинов. Нерӯсанҷиро довари дараҷаи байналмилалӣ аз куштини кураш Абдулло Саидхоҷаев ҳакамӣ карда истодааст. талошҳои Маҳмадшариф ва Қоим Шукроновро пайгир мешавем, ки барои унвони қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2025 дар талош ҳастанд. Маҳмадшариф инҷо як ҳаракатро мехост анҷом бидиҳад. кӯшишаш ҳам то ба охир сомон ёфт ва инҷо ҳаракати анҷом додаи Маҳмадшариф Наҷмиддинов буд, ки пайҳам дар ҳаракат аст барои Қоим Шукронов танбеҳ нишон доданд. сари зону нишаста Қоим Шукронов инҷо мехост усул анҷом бидиҳад. ҳар ду чеҳрае ки барои якдигар ошно ҳастанд. бори дигар пай анҷом додани усул Қоим ҳаракат кардан мехост ва Наҷмиддинов барояш имконият намедиҳад. ҳар ду дар ҳолати пайдо кардани мавқеият ҳаракат карда истоданд. Қоим Шукронов дигар бора он ҳаракатро анҷом додан хост ва ҳаракатҳои пайдарҳами онро Саидхоҷаев Абдулло ба инобат гирифту барои Маҳмадшариф Наҷмиддинов ҳам танбеҳ нишон дод ва ҳаракати охирине ки Қоим Шукронов анҷом дод имтиёзи чаларо баҳогузорӣ карданд ва бори дигар аз ҷониби доварон санҷида мешавад ин ҳаракати Қоим Шукронов. бояд қайд намоем, ки дар баробари доварони кишварамон, доварони дараҷаи байналмилалӣ аз дигар кишварҳо ҳам ба мусобиқаи имрӯза таклиф шуданд, ки нерӯсанҷии варзишгаронро ба дурустӣ дида мебароянд, ки дар ҳолатҳои анҷом додани усулҳо имтиёз чӣ гуна буд. имтиёзи чалае ки баҳогузорӣ гардид тасдиқ шуд ва рақобат идома ёфта истодааст. дигар бора кӯшиш аз ҷониби Шукронов аст. Маҳмадшариф Наҷмиддинов баҳри касби имтиёзи аз даст рафта талош карда истодааст. инҷо Муин Ғафуров нафаре ки кишвари моро дар рақобатҳои бонуфузи UFC намояндагӣ мекунад барои мо нишон дода мешавад. яке аз размикорони шинохтаи кишвари мо. идомаи нерӯсанҷӣ ва талошҳои Маҳмадшариф зиёд ба чашм мерасад, чун акнун ӯ дар ва бубинед ки чӣ гуна ҳаракати ҷолиб аз ҷониби Қоим Шукронов ва ишора мешавад ки баъд аз амри довар ва ҳаракати нодурусти Қоим Шукронов анҷом ёфтааст ва инҷо барои Қоим якӣ нишон медиҳанд, яъне танбеҳи дуюм ки барои Маҳмадшариф имтиёзи ёнбош нишон дода шудааст, чун дар сурати ду имтиёзи танбеҳ нишон додан рақиб имтиёзи ёнбошро касб мекунад ва пешрафи инҷо бар суди Маҳмадшариф Наҷмиддинов аст. аз ҳисобе ки рақиб инҷо якӣ дорад, пойзанӣ аз ҷониби Наҷмиддинов. ҳаракатҳо идома меёбад.
ҳаракатҳои қоим Шукронов бояд инҷо зиёд шавад. Наҷмиддинов дар ҳаракат аст. ва инҷо ба хотири ҳаракат ё ин ки талошҳои пай дар ҳами яке аз онҳо Абдулло Саидхоҷаев доварони кунҷиро ба назди худ даъват намуд ва машваратҳо атрофи ҳаракатҳои анҷомдодаи варзишгарон инҷо сурат гирифт ва ба чӣ қарор мебарояд Саидхоҷаев инҷо ишора мекунад ки рақобатро идома диҳанд. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва талошҳоро бубинед ки чӣ гуна аст. ҳарду ҳам ташнаи пирӯзӣ ҳастанд. ҳарду ҳам барои касби мақоми аввал дар ин мусобиқа ҳаракат карда истоданд. чун инҷо ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб олӣ ба чашм мерасад, бояд ба инобат гирем ки ҳарду ҳам арзандаи қаҳрамониро доранд. чун дар рақобатҳои муқаддамотӣ мо шоҳиди ҳунари шоистаи ҳарду гашта будем. қоим Шукронов дар талош аст ва ҳаракатҳоро зиёдтар нисбат ба Муҳаммадшариф анҷом дода истодааст. камтар аз 20 сонияи дигар то фарҷоми қуввозмоӣ боқӣ мондааст. даст ба гиребон мешаванд. ҳаракатҳо аз ҷониби ҳарду аст ва Наҷмиддинов худро канор мегирад, чун ӯ дар пеш аст, пешрафиро дар ихтиёр дорад ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасаду Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ғолибиятро моли худ мекунад. В этой схватке одержал победу и стал чемпионом Таджикистана. ҳамин тавр ғолибият насиби Наҷмиддинов мешавад. чун қайд кардем аз ҳисоби он ки рақиб инҷо яки яъне ду танбеҳ дорад, чалаи ба даст овардаи Қоим Шукронов он қадар барои ғолиб омаданаш басандагӣ накард ва аз ҳисоби ду танбеҳ доштан барои Муҳаммадшариф ҷонбош имтиёз баҳогузорӣ гардид ва ӯ ғолиб омад. ҳаракатҳо ва наворҳои такрорӣ инҷо барои мо нишон дода мешавад. Рефери на ковре Мирлан Эралиев, Кыргызстан. Первый помощник Рамонали Шарипов, Таджикистан. И второй помощник Мурат Курбанов, Россия. Весовая категория 90 килограммов. Финал! марҳилаи финалӣ вазни 90 килограмм аст. инҷо ки мо пайгирӣ мекунем рақобати Ҳамроз Раҷабов бо Туйчибек Шарипов. нерӯсанҷи ин ҷуфтро довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари Қирғизистон ҳакамӣ карда истодааст. Туйчибек бо яхтаки кабуд аст ва ҳамроз бошад
бо яхтаки сабз. ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб оғоз меёбад. ҳарду талош карда истоданд ва бубинед ки инҷо чӣ гуна ҳаракат ё амалкарди зеборо ҳамроз Раҷабов анҷом дод ки аз ҳаракати анҷом додааш касби имтиёзи чалла менамояд. пешсафӣ бар суди ҳамроз Раҷабов. акнун Туйчибек инҷо дар талош аст. чун инҷо пешсафи ҷониби ҳамроз Раҷабов аст, Туйчибек бештар ҳаракат мекунад, чун ӯ низ дар талоши касби имтиёз мебошад. ва бубинед ки як ҳолати бисёр мушкил буд барои ҳамроз Раҷабов. Туйчибек хуб инҷо ҳаракатро оғоз намуд. ва то ба охир ҳаракати анҷом додааш мисли хостааш амалӣ нагардид. ва бубинед ки сараввал ҳаракат аз ҷониби ҳамроз Раҷабов буд. варзишкар аз дастаи вилояти Суғд. Туйчибек ҳаракатҳоро хуб оғоз мекунад, вале то ба охир анҷом дода наметавонад. усулҳояшро барои Раҷабов танбиҳ нишон доданд ба хотири камфаъол буданаш. дигар бора Туйчибек дар ҳаракат аст. ҳамин гуна агар фаъолиро нишон бидиҳад ва агар фаъолияш ба инобат гирифта шаваду барои ҳамроз танбиҳи дуюмро нишон диҳанду пешсаф мешавад. ба ҳамин хотир ҳамин гуна бояд фаъолии Туйчибек идома ёбад. ҳамроз ҳам дар ҳаракат аст. кӯшишҳо, пойзаниҳо аз ҷониби ҳамроз. ва инҷо усули ҳалуки берунаро ба кор гирифт. аз нав ҳаракатҳо ва бубинед ки аксулҳамлаи ҳамроз Раҷабов рақибро душон аз замин овард ва ҳамин тавр олимпиадро ба даст меорад. Одержал и стал чемпионом ҳамроз Раҷабов қабл аз анҷоми вақт ро имтиёзи ҳалол Сагдийская область ғалабаро моли худ кард ва унвони чемпиони Тоҷикистонро дар соли 2025 ба даст овард. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ, ҷое ки як рақобати шоиста, як нерӯсанҷии бисёр ҳам ҷолибу ҷазоб дар ҳунарнамоии ин ду чеҳра буд. ҳамроз Раҷабов сараввал касби имтиёзи чалла дошт ва баъдан бо имтиёзи баланди ҳалол олимпиадро ба даст овард. Финал чемпионата Таджикистана в весовой категории 100 килограммов. Рефери на ковре Алимбек Дилшодзада, Таджикистан. Первый помощник Мерлан Эралиев, Кыргызстан. Второй помощник Рухулой Парсо, Иран.
Итак, финал чемпионата Таджикистана. Весовая категория 100 килограммов. финали вазни 200 килограмм оғоз мешавад ки рақобатро Дилшодзода Алибек ҳакамӣ мекунад. нерӯсанҷӣ миёни Улуғбек Раҳимов ва Исроил Раҳимов, ду нафаре ки насаби монанд доранд. насаби ҳарду Раҳимов аст. яке ноҳияи Рудакӣ ва дигаре ноҳияи Хуросонро намояндагӣ доранд. талошҳои Улуғбек бародари Темур Раҳимов аст инҷо ки бо яхтаки кабуд вориди майдон шудааст. ҳаракат аз ҷониби Улуғбек. Улуғбек зери мураббигии Суҳроб Абдураҳмонов ва Исроил Раҳимов бошад. зери мураббигии Ризқиддин Раҷабов тамрин мекунанд. ду нафаре ки ҳунару маҳорати олии онҳоро дар мусобиқаҳои дохилӣ дар ҳудуди кишвар борҳо шоҳид гаштаем. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Улуғбек Раҳимов ва ҳаракатҳои пай дар пайи Улуғбекро инҷо мо мушоҳида мекунем. агар ҳамин гуна идома ёбад талошҳояш ва инҷо бубинед ки Исроил ҳам бедор мешавад. фикр мекунам ки агар ҳамин гуна ҳаракатҳо ва анҷом додани усулҳо аз ҷониби Улуғбек Раҳимов сурат гирад, шояд барои Исроил танбиҳи аввалро ҳам Дилшодзода Алибек нишон диҳад. ҳаракат аз ҷониби Улуғбек ва ҳамин тавр соҳиби имтиёзи чала мешавад Улуғбек Раҳимов. дар соли 2024 ҳам Улуғбек Раҳимов то ба ин марҳила роҳ ёфта буд, то марҳилаи ниҳоии вазни 200 килограмм ва аз дасти Фирдавс Насимов мувоҷиҳи шикаст гардида буд ва нишонии нуқраро моли худ карда буд ва инҷо талошҳо барои касби имтиёзи баландтар, яъне ёнбошо ин ки ҳалол аз ҳарду ҷониб аст, чун акнун Улуғбек соҳиби имтиёзи чала гаштааст ва агар Исроил пешсафиро ба даст гирифтан хоҳад, бояд ҳадиақал имтиёзи ёнбошро аз они худ кунад. ва Улуғбек дар талош аст ки медали нуқрае ки дар соли 2024 ба гардан овехта буд, дар соли 2025 онро ба тилло иваз кунад ва ҳамин тавр пешсаф аст ва вақт ҳам оҳиста оҳиста кам мешавад ва ҳамин гуна агар пешсафиро идома диҳад, ин мақсади дар пеш гузоштаро амалӣ мегардонад. ҳаракатҳои Улуғбек ва дигар бора мехоҳад ки усули ҳаллуки берунаро анҷом бидиҳад. дигар бора ҳаракат аз ҷониби Улуғбек Раҳимов. усул анҷом ёфт, вале ҳолати истбу чеҳраи Темур Раҳимовро инҷо
برای ما نشان میدهند جایزه‌دار بازی‌های المپیک پاریژ 2024 برای برادرش اینجا مصلحت میدهد. حرکت‌های اسرائیل اصول آخرین انجام داده اولوغبک رحیموف را اینجا به آن خاطر بهاگذاری نکردند که در آنجا حالت ایستاد بود از جانب داور. کمتر از 20 ثانیه دیگر اولوغبک میباید این پیش‌صفی را نگاه دارد. خیلی خسته گردیده است اسرائیل رحیموف و نوبسته از خستگی در تلاش است که صاحب امتیاز شود. ثانیه ها هم پشت سر می شوند. وقت خاتمه می یابد و اولوغبک رحیموف همراه تیمور رحیموف از پیروزی داشته‌اش استقبال می کند. چون گفتیم در سال 2024 نشان نقره را به گردن آویخته بود، در سال 2025 نشان نقره را به نشان طلا عوض میکند. همینطور عنوان چمپیون تاجیکستان در سال 2025 اوید گوشتنی کورش در وزن تا 100 کیلوگرم نصیب اولوغبک رحیموف می شود. نوارهای تکراری را توجه میکنیم. رقابتی که اولوغبک با اسرائیل داشت. Рефери на ковре. Технический директор Международной Федерации «Кураж» из Индии Рафи Капур. Первый помощник из России Мурат Курбанов. Второй помощник Саид Ходжаев, Таджикистан. Show it what you need. My niggas run the game, we ain't never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. You got V12, I got 12 V's. Весовая категория свыше 100 килограммов. Финал! فینال وزنی با اضافه 100 کیلوگرم است اینجا که ما پیگیر میشویم، جایی که شریف جان ازریف با فردوس نسیموف نیروسنجی کرده ایستادند برای کسب مدال طلای مسابقه امروزه. فینال وزنی با اضافه 100 کیلوگرم در سال 2024 هر دو عنوان قهرمانی تاجیکستان را از رشته کورش به دست آورده بودند. فردوس نسیموف در وزن تا 100 کیلوگرم و شریف جان ازریف باشد در وزن به اضافه 100 کیلوگرم و امسال باشد فردوس نسیموف هم با گروه سنگین وزن ها شامل شده است و با مرحله نهایی راه یافت و اکنون حرکت های هم شریف و هم فردوس برای غالبیت ادامه یافته ایستاده است.
ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб. Шариф Ҷоназриев дар талош аст. ҳарду яхтакҳои худро дуруст мекунанд ва нерӯсанҷӣ идома меёбад. кураш садо мекунад довари инқивозмоӣ, яъне рақобатро идома диҳед. фишорҳо аз ҳарду ҷониб аст. ҳам Фирдавс ва ҳам Шариф барои имтиёзи аввалин талош доранд, чун то ҳол касе натиҷаеро ба даст наоварданд. ва бубинед ки Фирдавс Насимов чигуна ҳаракатро анҷом медиҳаду ва довар ишора мекунад ки рақобатро идома диҳед, онҷо чизе нест. ҷазо инҷо муайян карда мешавад, яъне ки то 2 дақиқаи аввал пушти сар шудан касе аз варзишгарон соҳиби имтиёз нашаванд, барои онҳо ҷазо пешбинӣ мешавад ки ҳарду аз камарбанди якдигар медоранд ва барои имтиёз ҳаракат мекунанд. ва инҷо навори такрорие ки ҳаракати Фирдавс Насимов буд. инҷо довар ишора кардааст ҳолати истедро аз ин ҳисоб ҳаракати анҷомдодаи Фирдавс Насимовро ба инобат намегиранд. барои Фирдавс Насимов инҷо танбиҳ нишон медиҳад довар ва рақобат идома меёбад. ҳаракати ҷолиберо Фирдавс Насимов анҷом дод, вале тавре ки ишора кардем баъд аз амри довар буд, ба ҳамин хотир ҳаракати анҷомдодаашро доварон ба инобат нагирифтанд. идомаи қувозмоӣ, ҳарду ҳам ҷониби якдигар пойзаниҳо анҷом медиҳанд. Шариф ҳаракатеро инҷо мехост анҷом бидиҳад, вале бо чунин шакл фикр мекунам ки имтиёз ба даст овардан дар баробари рақиб хело душвор аст. дигар бора ҳаракат аз ҷониби Шариф Назриев буд. ҳалоки берунаро бештар ӯ анҷом медиҳад. вақт ҳам кам мондааст. дақиқаи охири қувозмоӣ ҷараён дорад. Фирдавс ҳаракат мекунад. Фирдавс дар талош аст. инҷо андаке интизор мешавем баргашти Фирдавс Насимовро ва инҷо чеҳраи Шариф Назриев барои мо аз наздик нишон дода мешавад. нафаре ки дар миёни сангинвазнҳо дар ҳоли ҳозир
ҳунарнамоии шоистаро дар куштини миллии куштингирӣ ва дар куштини кураш ҳам нишон медиҳад. наворҳои такрорӣ, ҳолате ки Фирдавс Насимов бисёр як ҳаракати хубро анҷом дод, сари зону нишаста партофт кард. агар ҳаракати анҷом додааш баъд аз амри довар намебуд, инҷо 100% имтиёзи комили ҳалол баҳогузорӣ карда мешуд. мухлисон ҳам дар толор ҷамъ омаданд барои дастгирии паҳлавонон. Фирдавс Насимов рӯи гилем баргашт ва сонияҳои поёнии вақт, камтар аз 20 сонияи дигар дар ҳаракат ҳастанд ҳарду. Шариф Назриев танҳо ва танҳо аз ҳаракатҳои рақиб худро канор мегирад, чун ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва аз ҳисоби он ки Фирдавс Насимов як танбиҳ дорад, ғолибият насиби Шариф Назриев мешавад ва ҳамин тавр Шариф Назриев унвони қаҳрамони Тоҷикистонро дар соли 2025 Дорогие друзья, в этой схватке одержал победу и стал чемпионом оли худ мекунад. Я тебе не сука, тут не пизжу. Мне бы пока дышим, греть бы семью. Мне бы разобраться со своей крю. Но годы забирают даже на старт. Простите за зло, простите за мат. Первая встреча, добрый обряд. Вовсе не значит, что я твой брат, сука. Бронзовые медали. Абдумуслим Каюмзадай Нурали Наби, серебряный призер Бахром Суфиев и овации победителю Сарфар Абдушукуров. И ваши аплодисменты! Призерами чемпионата Таджикистана в весовой категории 73 килограмма стали Али Бокиев и Сайрахмон Котиров. Серебряный призер чемпионата Таджикистана в весе 73 килограмма Мирзочамил Рамазанов, Душанбе-1. Приветствует и чемпиона Навруз Каримзод, Душанбе-2. И общее фото.
Итак, бронзовыми призерами чемпионата Таджикистана в весовой категории 81 килограмм стали Абдулло Лаиков, Душанбе-1, и Сайфиддин Шоев. Та же самая команда Душанбе-1. Серебряный призер чемпионата Таджикистана в весовой категории 81 килограмм Шукрон Каимов, Душанбе-2. А вот и он, чемпион Таджикистана в весовой категории 81 килограмм. Приветствуйте, Мирзо Шариф Нажмиддинов. Душанбе-1. Приветствуйте серебряного призера чемпионата Таджикистана в весе 90 килограммов, представляющий Душанбе-2 Туйчибек Шарипов. И ваши овации победителю, чемпионом Таджикистана по борьбе кураж в весовой категории 90 килограммов стал Хамроз Раджабов. И общее фото. Для церемонии награждения добро пожаловать бронзовый призер Олимпийских игр в Париже по дзюдо Тимур Рахимов. Итак, бронзовыми призерами чемпионата Таджикистана по борьбе кураж в весовой категории 100 килограммов стали Акмал Муродов и Мухсим Балаев. Приветствуйте серебряного призера чемпионата Таджикистана по курашу в весе 100 килограммов Исраил Рахимов. А вот и он, чемпион Таджикистана по борьбе кураж в весе 100 килограммов Улугбек Рахимов.
Итак, бронзовыми призерами чемпионата Таджикистана становятся Рустам Зайоратшои и Идмуин Шомахмадов. Приветствуйте серебряного призера чемпионата Таджикистана по борьбе «Кураж» в весе свыше 100 килограммов. Это Фирдавс Насимов. А ваши овации чемпионам Таджикистана по борьбе «Кураж» в весовой категории свыше 100 килограммов стал Шариф Назгиев. Судейский корпус. Рефери ковра Мурат Курбанов, Россия, первый помощник. Мерлан Эралиев, Кыргызстан, и второй помощник Абдулла Саид Хаджаев, Таджикистан. Маджид Вахид против Ясина Бабо-Калфанова. дигарбора дуруд мегӯем ба шумо дӯстдорону роғибони гӯштини кураш. бояд қайд намоем ки дар баробари рақобатҳои марҳилаи ниҳоие ки мо манзури шумо гардонидем, инҷо 5 рӯзанҷии дӯстона миёни варзишгарони тоҷик ва дигар варзишгарон аз хориҷи кишвар инҷо ба миён гузошта шудааст. рақобат дар вазни то 66 килограмм миёни паҳлавони хушноми тоҷик ёсин бобокалонов ва рақибаш аз кишвари эрон воҳид бариманлоу ҷараён дорад. Фақат қайд намоем ки то ин лаҳзаҳо нерӯсанҷиҳо якзайд аст ва танҳо барои ёсин як танбиҳ нишон дода шудааст ки ёсинро мебояд кӯшишу талошро зиёд намояд то ки ғолибиятро дар баробари рақиби эронияш ба даст биёрад. рақобати ин ҷуфтро Мурат
مصنف از کشور روسیه حکمی دارد. تلاش‌های محیط باریمانلو رو اینجا مشاهده میکنیم که پای هم برای انجام دادن اصول‌ها در تلاش است و یاسین رو میباید که آن هنر و مهارتی که دارد و تا این لحظه نشان بدهند. برای محیط باریمانلو هم تنبیه نشان داده می شود. اکنون دیگر بار برابری است در رقابت این جفت و حرکت ها از جانب بابو کالونوف اینجا به نظر می رسد. تلاش و کوشش های یاسین و اینجا حرکت از جانب محیط باریمانلو بود که سری زانو نشسته حرکت انجام داد، ولی یاسین خود را از حرکتی انجام داده رقیب از اصول اجرا نمودهش کنار گرفته توانست. حرکت های دومه می‌یابد هم یاسین و هم محیط باریمانلو. در اینجا چون نام باریمانلو رو با زبان گرفتیم در حال پای اجرا کردن اصول گشت و امتیازی باش رو برای پهلوان ایرانی نشان میدهند و اکنون او پیشرفتی رو در اختیار میگیرد. حرکتی انجام داده و اصولی که اجرا کرد حالا درونه بود و همینطور تلاشی انجام دادهش او را پیشرفت میگرداند. یاسین اکنون ادامه میدهد مبارزه را و از حمله یاسین خود را کنار میگیرد. باریمانلو و یاسین را میباید که چنین فشارها را ادامه بدهد، چون در صورت با چنین شکل حرکت کردن میتواند یاسین موفق شود. دیگر بار حرکت از جانب پهلوانی ما. برای باریمانلو اینجا تنبیه دوم را نشان میدهد داور. موقعیتی خوب است برای یاسین ولی تا به آخر انجام نیافت. حرکتی انجام داده بابو کالونوف. دیگر باره حرکت ها انجام می‌یابند از هر دو جانب. یاسین در تلاش است و حرکت برای کسب امتیاز. تلاش‌های یاسین خوب است تا این لحظه ها، ولی وقت خیلی کم مانده است برای یاسین و او را میباید که اکنون توکل را به کار گیرد و پای انجام دادن اصول ها گردد. باریمانلو حرکت های را انجام میدهد که این به قول وقت را کاهش دادن است. یاسین را میباید که دیگر توکل را به کار گیرد در اینجا، چون وقت کم است. برای او مشکلی پیش می آید. بهادر حلیموف سرمربی تیم کورش تاجیکستان از کنار برای یاسین مصلحت هم میداد، ولی چه علاج که در اینجا تجربه و آن هنر و مهارتی داشته
واحد باری مملو در برابر پهلوان ما مشکلی ایجاد کرد و غالبیت نصیب پهلوان ایران گردید. تیمور رحیموف از هنرنمای یاسین باباکلانوف اینجا اشاره میکند، فکر میکنم، و همین طور غالبیت نصیب واحد باری مملو میگردد. رقابت‌های دوستانه‌ای که گفتیم در نیروسنجی اول غالبیت نصیب پهلوان ایرانی گردید و یاسین باباکلانوف اکنون در ادامه کارنامه ورزشیش باید تمرین‌ها را زیاد کند و پای غالبیت در مسابقه‌ها در حرکت باشد. نوارهای تکراری، حالتی که واحد باری مملو اینجا امتیاز یانباش را مال خود کرد. Рефери Рухуло Парсян, Иран. Первый помощник Алимбек Дилшодзада, Таджикистан, и Мурат Курбанов, Россия. رقابت دویومی دوستانه که در شام کورش جریان دارد، این نیروسنجی میان پهلوان ما رحمت الله بک فرهاد و رقیب قرقیزستانیش آغاز یافت. نیروسنجی این جفت را داوری درجه بین المللی از کشور ایران حکمی کرده ایستاده است و اکنون تلاش و کوشش های رحمت الله بک برای کسب امتیاز جریان گرفت و بسیار پرتافتی جالب و زیبا و یک هنری فوق‌العاده رحمت الله بک فرهادов در برابر رقیب قرقیزستانیش که Итак, в этом поединке досрочную победу Виталий одержал Ужолик Рахматулло участвовал. Фархадов, Вайтал. Таджикистан. رحمت الله بک فرهادов امتیاز حلال را برایش نشان دادند و توجه میکنیم نوار تکراری را که فکر میکنم 100% اینجا امتیاز حلال است و به هر صورت داوران سنجیده میبرایند که در اینجا برای پهلوان ما چه امتیاز نشان داده شود. بسیار پرتافتی دیدنی و ارزنده از جانب رحمت الله بک بود که مخلصان را به پا خزاند و همه با یک آواز حلال صدا کردند. فکر میکنم که کوتاه‌ترین نیروسنجی این رقابت به حساب میرفت در صورتی که اگر امتیازی به دست آورده رحمت الله بک را حلال تصدیق نمایند. حتی رقیب رحمت الله بک از حرکتی انجام دادهش در حیرت ما که ببینید انتظار نداشت که با چنین شکل مواجه شکست میگردد. در همین جا فکر میکنم که پهلوان قرقیز بران نظر بود که اینجا حالت انجام داده اصول رحمت الله بک خاتمه یافت. امتیازی 100% حلال برای رحمت الله بک فرهادov در این نیروسنجی و اکنون او غالبیت را به دست می‌آورد. بسیار یک رقابت شایسته و دیدنی را
дар нерӯсанҷӣ Раҳматуллобек мо шоҳид гаштем. бори дигар наворҳои такрорӣ аз ҳаракати бисёр ҳам шоистаи Фарҳодов манзури ба ӯ шумо мегардад. I see my own reflection, craving for attention, longing for salvation in the middle of the night. Приветствуйте судейский корпус. Рефери Рави Капур, Индия, первый помощник. Мурлан Эралиев, Кыргызстан, второй помощник. Руфуло Парсян, Иран. рақобати навбатӣ дар шоми кураши нерӯсанҷӣ ҳақназар Назаров, паҳлавони хушноми тоҷик бо вардишгари Русия Ёқубҷон Назиров оғоз гардид. Ёқубҷон бо яхтаки кабуд ва ҳақназар бо яхтаки сабз аст ки ҳаракатҳоро зиёд мекунанд дар баробари якдигар. ҳунарнамои арзандаву шоистаи ҳақназару борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз риштаи куштингирӣ мо шоҳид гаштаем ва бояд қайд намоем ки ӯ унвони қаҳрамони осиё ва қаҳрамони ҷаҳонро аз риштаи куштингирӣ ба даст овардааст. инҷо довар ишора мекунад ки тухта яъне исте. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва довар аз кишвари ҳиндустон аст ки ин қозмоиро ҳакамӣ дорад. ҳаракат аз ҷониби Ёқубҷон Назиров ва бубинед ки чӣ гуна сари зону нишаста партофт анҷом дод ва Итак, в этом поединке ҳалол досрочную баҳогузорӣ победу карда мешавад. одержал борец синей куртки Ёқубҷон ҳамин тавр ғолибият насиби Назиров, Ёқубҷон Россия. Назиров мешавад ва бояд қайд намоем ки аз ҳақназар Назаров касе чунин бохтро интизор надошт, вале ин варзиш аст. чунин ҳолатҳо мешавад ва чунин бурду бохт дар нерӯсанҷиҳо ҳатман амалӣ мегарданд. ба ҳар сурат ғолибияти комилро Ёқубҷон Назиров ба даст овард ва бо як партофти ҷолибу диданӣ тавонист ки ҳақназар Назаровро шикаст бидиҳад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна як ҳаракат ва усули зеборо Ёқубҷон Назиров дар баробари ҳақназар Назаров анҷом дод. Представляю вам судейский корпус. Рефери Мурат Курпонов, Россия. Первый помощник рефери Руфуло Парсян, Иран. Второй помощник Мирлан Эралиев, Кыргызстан. рақобат миёни сангин вазнҳо дар шоми кураши нерӯсанҷӣ паҳлавони
шуҳратёри мо Зиёдулло Неъматов бо паҳлавон аз кишвари Ҳиндустон Парамҷит Хан аст ки оғоз меёбад ва Зиёдулло Қурбонов мазарат Зиёдулло Неъматов яке аз паҳлавононе аст ки дар мусобиқаҳои гӯштингирӣ дар майдонҳои гӯштингирӣ мо ҳунари ӯро бештар шоҳид мешавем ва бояд қайд намоем ки дар соли 2024 дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон собиқадорон ба гирифтани нишони тилло шарафёб гардида буд ва бояд қайд намоем ки ин чеҳраро ҳамагон бо тахаллуси дев мешиносанд. инҷо ҳаракати анҷомдодаи паҳлавони ҳиндустониро ёнбош баҳогузорӣ карданд ва дигар бора ҳаракат мекунад Парамҷит. то гуфта намонад ки Зиёдулло ҳаводорони зиёде дорад ва аҳли Толор ҳам ҳама ба хотири ҳунарнамоӣ ӯ истодагарӣ карданд ва дастгирӣ мекунанд Зиёдулло Неъматовро. инҷо ҳаракат аз ҷониби Парамҷит дигар бора анҷом ёфт ки Зиёдулло нагузошт рақиб усули пешакардаашро анҷом бидиҳад. танҳо инҷо барои Зиёдулло имтиёзи комили ҳалол лозим меояд ки ғалабаро ба даст биёрад. ҳаракаташ инҷо хуб буд ва бояд ҳамин гуна идома диҳад нерӯсанҷиро. нисбат ба Зиёдулло инҷо ба назар мерасад ки рақиби ҳиндустониаш ҷавонтар ба назар мерасад ва ин нерӯи ҷавонӣ аст ки дар баробари Зиёдулло арзанда ҳунарнамоӣ мекунад паҳлавони Ҳиндустон. барои Парамҷит Хан инҷо танбиҳ нишон медиҳанд ва нерӯсанҷӣ идома меёбад. як танбиҳ, як чала ва як ёнбошро дар ихтиёр дорад Парамҷит Хан. ҳамин гуна ҳаракатҳои Зиёдулло идома ёбад, фикр мекунам ки коранги дигар мегирад. вақт ҳоло зиёд аст ва Зиёдулло мебояд ки ҳамин гуна ҳаракатҳое ки анҷом дода истодааст идома бахшад. ва бубинед ки чӣ гуна бо як партофти диданӣ паҳлавони ҳиндустонӣ Зиёдулло Неъматовро шикаст медиҳад. ҳамин тавр Парамҷит Хан дар ин рақобати дӯстона олимпиадро ба даст овард. ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки бо як рақсҳои зебо Зиёдулло Неъматов вориди майдон гашт ва ба шоми кураш як тантанаи иловагӣ бахшид. бале дар рақобате ки дар баробари рақиби ҳиндустониаш дошт муваффақ нагардид, вале ба ҳар сурат як рақобати ҷолибро дар ҳунарнамоии Зиёдулло ва рақибаш мо инҷо шоҳид гаштем. партофти такрорӣ ки Зиёдуллоро
خودشون از زمین آورد فرامجید خان. Рефери на ковре. Из Ирана Рухуло Парсян. Первый помощник. Из России Мурат Курбанов. Второй помощник. Из Кыргызстана Мирлан Эральдиев. خوب تماشاگران Удар گرامی главная رقابتی схватка. آخرین Тайти در Шума. نفسنجی های Душанбе. رقابت سهراب باقیف با رقیبش از کشور ازبکستان و تابک حسنف است که منظوری ما و شما میگردد. تلاش های هر دو آغاز می‌یابد و سهراب باقیف پهلوان از سلاله باقیف ها. یک حرکت خوبی را سازمان داد، کوششش هم بسیار با مورد بود ولی نتیجه آور نشد. به هر صورت چنین حرکت ها را باید سهراب ادامه دهد چون مطابق هم یکی از رقیبان ارزنده است و در برابر چنین رقیبان با دست آوردن امتیاز بسیار برای پهلوانان ما مشکل می شود. حرکت از جانب مطابق حسنف بود. حرکت ها رو ادامه می دهند هم سهراب و هم مطابق محض برای پیروزی روی گله آمدن و تماشایشان تا این لحظه ها خوب است و اینجا برای سهراب تنبیه نشان میدهد. داور ایرانی و رقابت ادامه می‌یابد. در سال 2024 سهراب نتیجه های نسبتاً ارزنده را مال خود کرده بود. برنده نشان نقره در چمپیونات تاجیکستان اوید به کورش، برنده نشان نقره در چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتینگیری، غالب مسابقه عنعنوی در ناحیه دنقره و چندین مسابقه های دیگر. هنر ارزنده سهراب را ما بارها شاهد گشتیم و اینجا او را میباید که از هنری داشتهش استفاده برد و طبع مخلصان را شاد گرداند. از تالار هم صدا بلند کرده می شود که باید سهراب پای انجام دادن اصول ها شود. اینجا رستم باقیف پدر سهراب نشسته است و از نیروسنجی فرزندش دیدن میکند. از سهراب را میباید که نزد پدر باید فوق‌العاده هنرنمایی کند و غالب گردد. خوب بود حرکت سهراب، سر زانو نشسته پای انجام دادن اصول گشت ولی رقیب هم از حرکت یا حمله های سهراب خود را دفاع کرده توانست. از کمربند یا طبق خوب داشته است سهراب و اینجا داور اشاره میکند که ایسته. دقیقه آخری آزمایی است و سهراب باید تلاش کند که حداقل یک امتیاز را صاحب شود. مطابق هم
як ҳаракатро анҷом дод, вале Суроб барояш нагузошт. барои Отабек ҳам инҷо танбеҳ нишон медиҳад Довар ва ана ҳамон ҳаракатҳо ва иҷроиши усулҳое ки пайдар ҳам Суроб анҷом дод бисёр хуб аст ки инҷо натиҷа дод ва барои рақиб ҳам инҷо танбеҳ нишон доданд ва як партофти ҷолибу дидани Суҳроб Боқиёв ки ҳамаро дар инҷо хушнуд гардонид ва пирӯзиро моли худ кард. Бисёр победу в главном событии вечера. Арзанда Зеленые куртки нарнамоӣ из кард Таджикистана Суҳроб Суҳроб Бокиев. аҳсан ба чунин ҳунарнамоӣ ва чунин ҳунари шоиста. ҳама аҳли Конор аз пирӯзии Суҳроб истиқбол мекунанд ва ин пардофт ва ин ҳунари шоиста шоми курашро ранги дигар бахшид. бубинед ки чӣ гуна зебо, чӣ гуна ҷолиб ва чӣ гуна диданӣ буд ҳаракат ва усули анҷомдодаи Суҳроб Боқиёв. тамошобинони гиромӣ, инҷо рақобатҳои ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба кураш дар соли 2025 ва рақобатҳои дӯстонае ки дар ин шом манзури бо шумо гардид анҷом меёбад. танзияту хонаобод бошед ва ҳамеша пайгири телевизиони варзиш мемонед. хайр.